муассисоти таълимии то мактабӣ яъне боғчаҳои бачагона аз масканҳое мебошанд ки дар таълиму тарбияи насли наврас саҳми арзанда доранд. муассисоти таълимии то мактабии рақами 22-юми ноҳияи Самарқанд низ аз чунин масканҳои таълимӣ маҳсуб мегардад. дар ин ҷо ҳар як иду ҷашнвора бо иштироки тарбиятчиёну тарбиятгирандагон ва падару модарон хеле хотирмон мегузарад. санаи 1 март рӯзи аввалини фасли баҳор ки фасли иду ҷашнҳост аз ҷониби гурӯҳи ба мактаб омодакунандаи звёздочка яъне ситорачаи кӯдакистони мазкур бо шукӯҳу таровати хоса пешвоз гирифта шуд. қариб 30 нафар тарбиятгирандагони ин гурӯҳ зери роҳбарии тарбиячӣ ва рӯҳшиноси соҳибтаҷриба Дилором Тошпӯлодова барномаи ҷолибу дилангезеро бахшида ба санаи 8 март иди зан бонувон омода намуда пешкаши ҳозирин гардониданд. عزیز همکسبای مهربان همه شمانان را با این آماده ایستادگی 8 مرد عید زن و دخترها تبریک و مبارکباد می‌نمایم. همه‌تان با آینده کارهایتان به رواج رونق می‌طلبم. زن اگر آتش نمی‌شد خام می‌ماندیم ما، نارسیده باده در جان می‌ماندیم ما. زن اگر ما را نمی‌بخشید عمری بر دوام، بی تخلص بی نسب بی نام میماندیم ما. باز یک بار دیگر همه زنهای ازبکستان را با آماده ایستادگی 8 مرد تبریک و تهنیت مینمایم. шеърҳо дар васфи модар аз забони хурдтаракон хеле дилнишин садо доданд. новобаста аз он ки таълиму тарбия дар ин гурӯҳ бо забони русӣ бурда мешавад, ана ин духтарчаи дӯстрояк бо забони модарии худ яъне тоҷикӣ низ шеъре қироат намуд ки басо ҷолиб буд. ای مادری من وقتی جوانم، نام خوشی تو وردی زبانم، مهری تو دایم در جسم و جانم، عیدت مبارک عیدت مبارک. ҳар як баромади иштирокчиён аз ҷониби падару модарон бо кафкӯбиҳо пазироӣ мешуд. дарк кардан душвор набуд ки ҳамаи падару модарон аз шеъру сурудхонӣ ва рақсҳои дилнишини кӯдакашон хеле хурсанд буданд. баҳор омад гул кати, шохаш пури булбул кати, мо шуморо табрик мегӯем бо имрӯза иди баҳор кати. албатта бисёр хурсанд ҳастам. ба ҳамин боғчаи 22 миннатдорӣ эълон мекунам. ба ҳамаи инҳо аввалан бор тани сиҳат, умри дароз ва мехостам ки чун гули баҳор ҳамавақт шукуфон бошанд, аз лабонашон табассум дур нагардад, ҳеҷ гоҳ сарашон ғам, дилашон ғама набинад илоҳикам. ҳамавақт ҳамин дуогӯи фарзандонашон шуда гаштанашона модарони азизро табрик мегӯям. самарқанд ки бемуболиға сермиллаттарин гӯшаи ватанамон аст ва ин ҷо тамоми намояндагони миллатҳо аҳлона ва дӯстона умр ба сар мебаранд, ғояи дӯстии халқҳо низ дар рақсҳои гуногуни миллатҳо ки аз ҷониби хурдтаракон намоиш дода шуданд низ акси худро ёфта буд. از من چرا رنجیده‌ای از من چرا رنجیده‌ای دلبر یگانه من شیرین زبانه من یا مرا ببر به خانه یا بیا به خانه من دلبر یگانه من شیرین زبانه من یا مرا ببر به خانه یا بیا به خانه من زلف سیاه بالا کن دلبر یگانه من گشته به من نگاه کن آفت زمانه من درد دلم دوا کن دلبر یگانه من بیا بیا نازک بدن شیرین زبانه من دلبر یگانه من شیرین زبانه من یا مرا ببر به خانه یا بیا به خانه من. من امروز در باغچه ما در باغچه رقم 22 یکم روز بهار عید زنان شده ایستاده است. من همه زنان مادران را با امروز روز عید زنان
табрику муборакбод менамоем. Мана кӯдаконемон имрӯз бисёр хурсанд. Мана имрӯз бачагон кӯдакони хурд ҳамин қадар бозиҳои рақсҳои хушрӯ зебо карда истодаанд. Ҳамаҳошон шеърҳои хушрӯ, сурудҳо хонда истодаанд. Аз ин ҳама модарон хурсанд. Ҳамаи модаронро бо иди омайсаки табрику муборакбодӣ менамоям. Ба инҳо умри дароз, ризқи фароғ, ба тамоми хушиҳои зиндагиро таманно дорам. Идотон муборак, занони азиз. қобили қайд аст ки тадбири идона на фақат аз рақсу шеъру сурудхонӣ иборат буд, балки инҷо бачагон дар бозиҳои интеллектуалӣ ки баҳри рушди ақлию рӯҳии кӯдакон мусоидат мекунад низ иштирок намуданд. Дар тадбир мутасаддиён аз шӯъбаи таълими халқии ноҳия ҳам ширкат варзиданд. хурсанд шудем ки бачаҳо ҳамин дараҷа шӯрои тайёри дидагӣ байрамоя ҷудиам хушро гузаронсен. Ин тадбири якумашон не ки инҳо ҳама тадбирҳо ба туманба мушудагӣ ҳама тадбирҳо ба фаъол иштирок карда мебиён. На фақат тадбир байрам, балки спорт мусобиқаҳоям ино ҳама вақт пешқадами тумани мо мебошанд. Ин ташкилот ба 240 асосии гурӯҳ ба бачаҳо таълим тарбия мегиранд. 60 нафар бо бачаҳо мо мактаб ба тайёрлоу гурӯҳошонам ҳаст ки ҳамагӣ шуда 300 нафар бачаҳо инҷа ба таълим тарбия мегиранд. Тарбиячиҳошонам, методисту, психологашонам ҳамашон пешқадам педагогҳо мебошанд ки инҳоя корашон албатта таҳсин ба сазовор гуфта метавонам. ин буд лавҳаи хурдтараки мо оиди таҷлили иди занбонувон дар муассисаи таълими томактабии рақами 22-юми ноҳияи Самарқанд. Мо низ аз фурсат истифода намуда он занбонувонеро ки дар боғчаи бачагонаи мазкур фаъолияти меҳнатӣ меронанд самимона табрику таҳният мегӯем. Дилрабо Назар ва Фаррух Ёлдошев махсус барои Орион.